дар қатори таҷлили 5500 солагии саразми бостонӣ ташкилоти бонуфузи ҷаҳонӣ ЮНЕСКО қарор кардааст ки 700 солагии зодрози шоири адабиёти классикии тоҷик Камоли Хуҷандӣ таҷлил карда шавад. донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки маҳфили адабиро бахшида ба 700 солагии Камоли Хуҷандӣ баргузор намоянд. маҳфили камолхонӣ дар маҷмаи фарҳангии боғи Камоли Хуҷандӣ баргузор гардид. дар маҳфил устодону донишҷӯён иштирок намуданд. худмани сода дар он сурати ғайре напазирам, мурдам дар ҳаваси он ки бувад фурсати онам, киниҳи пой дар ин дидаву дар пои ту мирам. Камоли Хучанди яке аз бузургтарин шоирони ғазалсарои адабиёти классикии тоҷик мебошад. омӯзиши осори ин шоири маҳбуби халқи тоҷик дар тарбияи завқи бадеии ҷавонон аҳамияти зиёд дорад. давоми 5 сол мешавад ки донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар назди кафедраи фанҳои ҷамъиятшиносӣ маҳфили ҷомеашиносони ҷавон фаъолият мекунад. дар маҳфил донишҷӯёни ҳамаи ихтисосҳои донишгоҳ ҷалб карда шуданд. маҳфили мазкур аз мавзӯъҳои гуногуни илмӣ баҳс карда мешавад. мо имрӯз тасмим гирифтем бахшида ба 700 солагии Камоли Хуҷандӣ бахшида бошем маҳфили худро ва донишҷӯёнро маҳз даъват кардем дар боғи Камоли Хуҷандӣ ки имрӯз дар фасли баҳор як манзари зебои маҳфили худро гузаронем. мақсад аз баргузории чорабинӣ дар байни ҷавонон асуд кардани осорҳои Камоли Хучанди мебошад. чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ зикр намуданд ки соли 2020 ҷашни Камоли Хучандиро, яъне 700 солагии он касро ҷашн гирифта бошем ва мо низ як қатор донишҷӯёни донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон тасмим гирифтем ки ин иқдомро пеша гирифта барои омодагии ин ҷашн саҳми худро гузорем. дар маҳфили камолхонӣ донишҷӯён аз ашъори Камоли Хуҷандӣ шеъру рубоӣ, ғазал ва байтҳо хонданд. дар анҷоми маҳфил Юсуф Нурмаҳмадов, муовини декан оид ба илм, сухан кард. барои зинда кардани шоири мо яъне Камоли Хуҷандӣ ва аз эҷодиёти ӯ, аз шеъру мисраҳое ки яъне ҳар рӯз мо дар маҷалаю яъне рӯзномаҳо рӯбарӯ мешавем, боз як бори дигар яъне зиндагардондани номи шоири бузургвор Камоли Хуҷандӣ яъне бахшида шуда буд. яъне бо як ҳисси масъулият аз тарафи садорати факултати сиёсатшуносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ аз он ҷумла кафедраи фанҳои ҷамъиятӣ яъне баргузор намуда ба хулосае омадем ки мо дар оянда дар маҳфилҳое ки яъне бо дигар ихтисосҳо дар назар дошта шудааст дар ҳамин хел ҷойҳои яъне намоён ва аз он ҷумла дар яъне хонаи Камоли Хучанди боз ҳамин хел маҳфилҳои зиёдеро яъне бояд ба сомон расонем. Камол аз шоирони ширинкаломи адабиёти тоҷик аст ки бо ашъору ғазалиёти латифи худ дар таърихи адабиёти форсу тоҷик мавқеи босазо дорад. ҳадафи асосии маҳфили адабӣ дар байни ҷавонон тарғиб кардани қироати ашъори ин шоири бузург ва ба имрӯзиён муаррифӣ намудани зиндагиву осору аҳволи шоир аст. Гузориши Ганҷина Олимова, Нуриддин Ҳакимов барои барномаи иттилоотии хабар. дар қатори таҷлили 5500 солагии саразми бостонӣ ташкилоти бонуфузи ҷаҳонӣ ЮНЕСКО қарор кардааст ки 700 солагии зодрози шоири адабиёти классикии тоҷик Камоли Хуҷандӣ таҷлил карда шавад. донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки маҳфили адабиро бахшида ба 700 солагии Камоли Хуҷандӣ баргузор намоянд. маҳфили камолхонӣ дар маҷмаи фарҳангии боғи Камоли Хуҷандӣ баргузор гардид. дар маҳфил устодону донишҷӯён иштирок намуданд. худмани сода дар он сурати ғайре напазирам, мурдам дар ҳаваси он ки бувад фурсати онам, киниҳи пой дар ин дидаву дар пои ту мирам. Камоли Хуҷандӣ яке аз бузургтарин шоирони ғазалсарои адабиёти классикии тоҷик мебошад. омӯзиши осори ин шоири маҳбуби халқи тоҷик дар тарбияи завқи бадеии ҷавонон аҳамияти зиёд дорад. давоми 5 сол мешавад ки донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар назди кафедраи фанҳои ҷамъиятшиносӣ маҳфили ҷомеашиносони ҷавон фаъолият мекунад. дар маҳфил донишҷӯёни ҳамаи ихтисосҳои донишгоҳ ҷалб карда шуданд. маҳфили мазкур аз мавзӯъҳои гуногуни илмӣ баҳс карда мешавад.
мо имрӯз тасмим гирифтем бахшида ба 700-солагии Камоли Хуҷандӣ бахшида бошем маҳфили худро ва донишҷӯёнро маҳз даъват кардем дар боғи Камоли Хуҷандӣ ки имрӯз дар фасли баҳор як манзари зебои маҳфили худро гузаронем. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ дар байни ҷавонон асуд кардани осорҳои Камоли Хучанди мебошад. Чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ зикр намуданд ки соли 2020 ҷашни Камоли Хучандиро, яъне 700-солагии он касро ҷашн гирифта бошем ва мо низ як қатор донишҷӯёни донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёси Тоҷикистон тасмим гирифтем ки ин иқдомро пеша гирифта барои омодагии ин ҷашн саҳми худро гузорем. дар маҳфили камолхонӣ донишҷӯён аз ашъори Камоли Хуҷандӣ шеъру рубоӣ, ғазал ва байтҳо хонданд. дар анҷоми маҳфил Юсуф Нурмаҳмадов, муовини декан оид ба илм, сухан кард. барои зинда кардани шоири мо яъне Камоли Хуҷандӣ ва аз эҷодиёти ӯ, аз шеъру мисраҳое ки яъне ҳар рӯз мо дар маҷалаю яъне рӯзномаҳо рӯбарӯ мешавем, боз як бори дигар яъне зиндагардондани номи шоири бузургвор Камоли Хуҷандӣ яъне бахшида шуда буд, яъне бо як ҳисси масъулият аз тарафи садорати факултети сиёсатшуносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ аз он ҷумла кафедраи фанҳои ҷамъиятӣ яъне баргузор намуда ба хулосае омадем ки мо дар оянда дар маҳфилҳое ки яъне бо дигар ихтисосҳо дар назар дошта шудааст, дар ҳамин хел ҷойҳои яъне намоён ва аз он ҷумла дар яъне хонаи Камоли Хучанди боз ҳамин хел маҳфилҳои зиёдеро яъне бояд ба сомон расонем. Камол аз шоирони ширинкаломи адабиёти тоҷик аст ки бо ашъору ғазалиёти латифи худ дар таърихи адабиёти форсу тоҷик мавқеи босазо дорад. ҳадафи асосии маҳфили адабӣ дар байни ҷавонон тарғиб кардани қироати ашъори ин шоири бузург ва ба имрӯзиён муаррифӣ намудани зиндагиву осору аҳволи шоир аст. Гузориши Ганҷина Олимова, Нуриддин Ҳакимов барои барномаи иттилоотии хабар. дар қатори таҷлили 5500-солагии саразми бостонӣ ташкилоти бо нуфузи ҷаҳонӣ ЮНЕСКО қарор кардааст ки 700-солагии зодрози шоири адабиёти классикии тоҷик Камоли Хуҷандӣ таҷлил карда шавад. донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки маҳфили адабиро бахшида ба 700-солагии Камоли Хуҷандӣ баргузор намоянд. маҳфили камолхонӣ дар маҷмаи фарҳангии боғи Камоли Хуҷандӣ баргузор гардид. дар маҳфил устодону донишҷӯён иштирок намуданд. худмани содадарон сурати ғайре напазирам, мурдам дар ҳаваси он ки бувад фурсати онам, ки ниҳи пой дар ин дидаву дар пои ту мирам. Камоли Хучанди яке аз бузургтарин шоирони ғазалсарои адабиёти классикии тоҷик мебошад. омӯзиши осори ин шоири маҳбуби халқи тоҷик дар тарбияи завқи бадеии ҷавонон аҳамияти зиёд дорад. давоми 5 сол мешавад ки донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар назди кафедраи фанҳои ҷамъиятшиносӣ маҳфили ҷомеашиносони ҷавон фаъолият мекунад. дар маҳфил донишҷӯёни ҳамаи ихтисосҳои донишгоҳ ҷалб карда шуданд. маҳфили мазкур аз мавзӯъҳои гуногуни илмӣ баҳс карда мешавад. мо имрӯз тасмим гирифтем бахшида ба 700-солагии Камоли Хуҷандӣ бахшида бошем маҳфили худро ва донишҷӯёнро маҳз даъват кардем дар боғи Камоли Хуҷандӣ ки имрӯз дар фасли баҳор як манзари зебои маҳфили худро гузаронем. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ дар байни ҷавонон асуд кардани осорҳои Камоли Хучанди мебошад. Чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ зикр намуданд ки соли 2020 ҷашни Камоли Хучандиро, яъне 700-солагии он касро ҷашн гирифта бошем ва мо низ як қатор донишҷӯёни донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёси Тоҷикистон тасмим гирифтем ки ин иқдомро пеша гирифта барои омодагии ин ҷашн саҳми худро гузорем. дар маҳфили камолхонӣ донишҷӯён аз ашъори Камоли Хуҷандӣ шеъру рубоӣ, ғазал ва байтҳо хонданд. дар анҷоми маҳфил Юсуф Нурмаҳмадов, муовини декан оид ба илм, сухан кард. барои зинда кардани шоири мо яъне Камоли Хуҷандӣ ва аз эҷодиёти ӯ, аз шеъру мисраҳое ки яъне ҳар рӯз мо дар маҷалаю яъне рӯзномаҳо рӯбарӯ мешавем, боз як бори дигар яъне зиндагардондани номи шоири бузургвор Камоли Хуҷандӣ яъне бахшида шуда буд, яъне бо як ҳисси масъулият аз тарафи
صدارت فاکولته سیاستشناسی و مناسبت‌های بین‌الحقیقی از آن جمله کافدری فن‌های جمعیتی یعنی برگزار نموده. به خلاصه آمدیم که ما در آینده در محفل‌هایی که یعنی با دیگر اختصاص‌ها در نظر داشته شده است در همین خیلی جای‌های یعنی نمایان و از آن جمله در یعنی خانه کامولی خوجندی باز همین خیلی محفل‌های زیادی رو یعنی باید به سامان رسانیم. камол аз шоирони ширинкаломи адабиёти тоҷик аст ки бо ашъору ғазалиёти латифи худ дар таърихи адабиёти форсу тоҷик мавқеи босазо дорад. ҳадафи асосии маҳфили адабӣ дар байни ҷавонон тарғиб кардани қироати ашъори ин шоири бузург ва ба имрӯзиён муаррифӣ намудани зиндагиву осору аҳволи шоир аст. Гузориши Ганҷина Олимова, Нуриддин Ҳакимов барои барномаи иттилоотии хабар. дар қатори таҷлили 5500-солагии саразми бостонӣ ташкилоти бо нуфузи ҷаҳонӣ ЮНЕСКО қарор кардааст ки 700-солагии зодрози шоири адабиёти классикии тоҷик Камоли Хуҷандӣ таҷлил карда шавад. донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки маҳфили адабиро бахшида ба 700-солагии Камоли Хуҷандӣ баргузор намоянд. маҳфили камолхонӣ дар маҷмаи фарҳангии боғи Камоли Хучанди баргузор гардид. дар маҳфил устодону донишҷӯён иштирок намуданд. худмани содадарон сурати ғайре напазирам, мурдам дар ҳаваси он ки бувад фурсати онам, ки ниҳи пой дар ин дидаву дар пои ту мирам. Камоли Хучанди яке аз бузургтарин шоирони ғазалсарои адабиёти классикии тоҷик мебошад. омӯзиши осори ин шоири маҳбуби халқи тоҷик дар